ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, хушхабар ба кадомеро ки студентский билет дар кортон бошад, ба шумо акай далер кӯмак мерасонад. марҳамат кунед, студентский билет ба касоне ки мисол ҳуҷҷатҳояша проблема дорад, мисол патент надорад ё ин ки частный кор кардиста бошад, ҳамира тоғрӣ мекунед, дигар патент дар кор намешавад. ҳуҷҷатҳои мо дар тамоми шаҳрҳои Россия ба кор меравад. мо тариқи онлайн кор ва фаъолият мекунем. дар кори худ ҷавобгӯ ҳам ҳастем. нархи договор 17 000 рубл яксолааш. шумо метавонед тариқи WhatsApp документҳои худро равон кунед. аз шумо чӣ дар кор аст? паспорт, миграсиони карт ва як сурати живои худро аз миён боло равон мекунед. вақте ки дӯстони азиз тайёр шид, мо тариқи почта равон мекунем. дар давоми 10 рӯз тайёр мешавад. марҳамат кунед, акай далерро муроҷиат кунед, дар ватсапшон нависед. дӯстони азиз, якумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Қумсангӣ, ҷамоати Дӯстӣ, қишлоқи Озодии 2. дӯстон, мисол заминаш бениҳоят калони хушрӯи 55 содиқ замин, 3 дар хона, 1 ҳаммом дар даруни хона ҳастай. як ҳаммоми дигар дар нотамом, мисол дар берунай. документҳои хона ҳамаш 100% харидесен. мисол хонара ремонтош хубан даромада зиндаги кам метавонӣ. дастарошни хонара фурӯхтан дар кори соҳиби хона ҳам хеле дӯстони азиз қайд кардагӣ ҳастай. мисол номерои ватсапшон, номерои дастишон мондагия кадоме ки мисол хона харб дӯстони азиз, хона ба тамоми шоидош ҳастай. ана 55 содиқ замин кадоме ки мисол деҳқон ҳастай. ина даромада тамошо кунед. инаҷа душай ва душам хай ремонти хуб ҳастай ва 3 дар хона ҳастай. нашоди документош ҳамаш 100%. нарша 176 000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, боз эълон кунем 176 000 сомон. хонаҳо мисол дарози хушума. бо диққат тамошо кунед. ина нигоҳ кунед заминаш чӣ қадар калонай. марҳамат ба кадоме ки мисол деҳқон бошад, боз рафта деҳқонӣ мекунем дар ҳамин 55 содиқ замин. ягон ришқа мекори ё ин ки картишка мекори ё ин ки ягон ҷаҳварӣ мекори, хулоса барои хизмат чизе ки маъқул донай деҳқонӣ карда мегарӣ. нархи хона 176 000 сомон мегӯяд. боз муомилаи хуб дорад. ноҳияи Қумсангӣ, яъне ки ҷайҳон мегуфтанд номи гӯштанаш. ҷамоати Дӯстӣ, қишлоқи Озодии 2, 3 дар хона, 55 содиқ замин. марҳамат кунед, нархаш 176 000 сомони. боз камтар дигар савдо мешавад. дастарошни фурӯхтан дар кори пул дар кори дӯстони азиз. номерҳои ватсапшон аз мондагиай. марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пурраваниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед ва аз номи канали мо дӯстон ҳатман салом расонед. бо иншоалло ки арзон намекунад. марҳамат кунед, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони ба як апашкара замин дар кор аст. замини мисол заминхара як апашка 2 сотиқ замин дар кор аз шаҳри Бохтар, кӯчаи Ғайрат. касоне ки дӯстони азиз мисол дошта бошед данхели замин аз замин кӯчаи Ғайрат аз шаҳри Бохтар дар он шаҳр бошад, боз хубтарака беҳтар мешавад. 1 сотиқ ё ин ки 2 сотиқ бошад беҳтар мешавад. дӯстони азиз, чӣ қадар ки арзон бошад, ҳамон қадар боз хубтарака беҳтар мешавад. марҳамат ба ҳамин аппарат занг бизанед. номерои ватсап монагай. илтимос конкретни мисол заминдоро занг бизанед. илтимос ба ҳамтон илтимос мекунем, кадоме ки заминфурӯша мисол замин дорад, марҳамат кунед 2 сотиқ ё ин ки 1 сотиқ занг бизанед. иншоалло ки ҳамин апашка замин харад.
хоб дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Талғои Обод. 3 дар хонаҳай ана 5 сотиқ заминай. Хулоса нархи хона 199 000 сомон мега. Аловхона, кухни, ана хулоса ҳоҷатхона бания ҳам дорад дӯстони азиз. 4 тарафи хона маҳкамаи деҳаи Талғои Обод. 3 дар хона 5 сотиқ замин. Нашоди оби сфед ҳечи гуфтагӣ нестай. мисол хайр десам дӯстон даромада зиндаи кам метавонед дар ҳолати хуб мебошад. 5 сотиқ замин, 3 дар хона, нархаш 199 000 сомон. номерои ватсап сондага занг мезанед, маълумот бештари хонаро аз худашон метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, 4 эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, Гараутӣ, ҷамоати 20 солагӣ. 2 дар хона бо семенблок бардоштагиай. хулоса кришааш часпондагӣ нест. дӯстони азиз, дар тиреза надорад, коробкаи холияй. камине ки аз ноҳияи Дӯстӣ, аз тарафҳои Гараутӣ хона кофтеста бошад бо семенблок бардоштагӣ. 2 дар хона 10 сотиқ замин, нархаш 80 000 сомони боз муомила дорад. номери ватсап шумондагиам маълумот ки тариқи ватсап муроҷиат кунед. хоб дӯстони азиз, 5 эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Фархор, колхози Коммунизм. 4 дар хонаҳай 10 сотиқ заминай. ана аловхона, 4 тарафи хона маҳкам, кладовка дорад. аловхона дорад. калидори 8 метра дорад. хона бо хишти пухта бардоштагӣ, ремонтҳои нав. ана 4 дар хонаи 10 сотиқ замин, нархиша 195 000 сомонӣ мега. марҳамат дӯстони азиз, занг мезанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгиршон пешавамуз. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.